ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз дар бозори Королин барои шумо инами платиҳои навинкаи баҳорӣ биромадагиянд нишон медиҳем. ё размершон ай чанд то чанд ай? Ай 50 то 56. Ай 50 то 56 ай. Нархи ё 230 сомон. 230 сомон то 56 размера будааст. Материал лакоста. Лакоста ё пад наметавон, вайрон намешаванд. Материал лакоста. Боҷа биромадай маишниё. Амина почадор шамаст. Почадор чанд ай? Почадор 250. 250 30 сум фарқ мекард почадор шамдастай. Ё хай дароза ма духтар мегирам ки шумо хуштар бинед. Дарози хушра то поёна метавонед кадоме ки мегира бо метавонад ки калташ кунам. Ҳади ҷадидим чизи нишон медиҳем ё маичниё духтаракуна. Духтаронан ё чанд та расидка доред? Се та расидкаш пака ҳастай. Размер ай чанд то чанд? Ай 46 то 52. Ай 46 то 52 духтарона. Почошон раскрашони будастай кшуд. Ин кадоме ки да маъқул мешава. Бурукошам ҳастай. чизи дигари зуре ки мо шумо да нишон метем бояд шумо омада харидорӣ кунед ана китои белмандош материали назшай дарозан сангош тоза сваровски намереза ой меган рехтанаш хуб мерехтаги мешид ма сёмкаш намекам ина сангош намерезан размер ай чанд то чанд доред? Ай 48 то 58. Ай 48 то 58 нархи 230 сомони 230 сомон марамат кадом деда кор мешавад чанд та расидкаш аст? се та расидкаш пака ҳаст имҷода ҳаст расидкуш бо мумкин ки оянда бошад ҳамин ҷой ҳастай ки апамон нахе дуйко шумо дар равон мекунед дуйка дошт дуйко ҳам ҳастанд нархи тройка на ё тройка нархи 200 сомон мем хариш мондагӣ ай на ё ина баҳоринаш омадаги ай тройко нархиш 200 сомонӣ ина се намудиш ҳаст тройки ана чизи дигаре ки нишон метиҳем версачка размерашон ай чанд то чанд сар мешаванд? Ай 48 то 58 ай киртоам ҳами хел то 58 доред? Ай 48 то 58 инами белмандо ҳам доранд ана версачка ҳам доранд хайна пишча нишон бутӣ ина версачка модели навуш пиштиш веза аги версачка ина ки суждам санг абшиват кагед ина марамат бинед ки дар остиношам баъд айнами боло то поёна версачи знакаш ҳаст ай чанд та расидка доред? се та расидкаш пака ҳаст тайёр метавонед ки фақат барои дастафка шумо дастафка дар кошава барои ҷош гап мезанед ама одам соҳибш агар нага ҷома гап назан мо ҳақ надорем гап заданда барои соҳиби ҷоя ина киртоиш чанд ай ина ақиб кирто чанд ай ё 200 сомони донаш рози мефора мо шумодан нишон метам ай пеш биё нишон те материалиш чи ака лакостай чанак будастай инами навинкаи бозор ай ки ман шумода нишон метам почадор ай 200 сомон почадор 200 сомон размертон ай чанд то чанд сар мешавад? Ай 46 то 56 касе ки пӯшидани ай марҳамат занг бизана мо шумода дастафка мекунем киртои белмандое ки нархаш 230 сомон 230 сомон ба дараҷаи олиш дорам сангошам аҷоиботай касе ки дар канал обуна шидагӣ нест марҳамат обуна шавед касе ки обуна шидагӣ ай марҳамат як лайк монед видеоҳои ояндаи моро тамошо кунед худоҳафиз